салом алейкум бародарҷонои ман, салом ҳама подписчикои Автолайф да. Иҷара дидестен ҳамаи ҳами чихоло барои мошинои шумоай. Тамоми маркаи мошина чихол полико аз Автолайф шумо метавонед дастрас кунед. Видеода комментарий ҳама да бисёр лайк бигиранд. Як чихол падарка. Чихолоро бинем бародарҷоно ки тамоми маркаи мошинода туғрӣ мегиранд барои шумо 690 сомонӣ. Ай 100 сомонӣ сар мешавад, 2200 сомаша дорум. Инай чихоло моделои нав омада. Агар зимистона тобистона мешавад чихолаби нафарои ки мега ки мақсад ака зимистон тобистон истифода барем, анаим чихоло барои шумо ай. Ҳамаш ба знакои Автолайф қатъияй оригинални чихол зад ниска мекунад, ба барош маҳкам мекунад. Хуб барои BYD таксио да дорум. Ай таксио да роиш кунед ки 680 сомонӣ барои таксио. Ба иношон гиричка ҳай. Ай 100 сомонӣ чихоло сар мешавад. Худат медонӣ ки ҷо биёй.